Салом мегӯем ба шумо мухлисон ва тамошобинони гиромӣ. Чун ҳар вақта дар ин вақту соат манзури шумост нашри навбатии барномаи Алифбои роҳ. Тавре ки огаҳ ҳастед, дар барномаи мо ду даста иштирок мекунанд ва миёни ҳамдигар қувваозмоӣ мекунанд. Табиист, ки дастаи хубтару бехато шартҳои барномаи моро иҷро кунанд, ғолиби барнома дониста мешаванд. Хуб, биёед сараввал бо дастаҳо шинос мешавем ва мегузарем ба иҷрои шарти аввали барнома. Ман Қосимова Марьям, сардори гурӯҳи ронанда мебошам. Офарин, марҳамат, шумо? Ман Муқимов Абдуҷаббор. Шумо? Ман Бобоҷонова Сумайя. Бениҳоят хуб. Ман Рустамов Аҳмад. Ман Розиқова Амина. Офарин, бачаҳо. Хуб, бинандагони азиз, аллакай мо бо як даста шинос шудем ва мегузарем ба дастаи дигар. Марҳамат, шумо? Ман Шоде Беҳрӯз, сардори гурӯҳи пиёдагар мебошам. Марҳамат, шумо? Ман Насруллоева Суҳайло. Ман Ғайруллозода Исмоил. Хуб. Ман Рустамова Мавлуда. Ман Зайниддинов Абдураҳмон. Офарин, бачаҳо. Хуб, бинандагони азиз, мо бо дастаҳо шинос шудем ва мегузарем ба иҷрои шарти аввали барнома. Бачаҳо, омода ҳастед, то ин ки ман шарти аввали барномаро ба шумо фаҳмонам? Ин тавр ки бошад, бо диққат маро гӯш кунед. Тавре ки дида истодаед, дар рӯи ин миз аломатҳои роҳ гузошта шудаанд, вале бояд гӯям, ки ҳар як аломат ба се қисм тақсим шудааст. Дар маҷмӯъ дар ин ҷо расми дуто аломат аст. Супориш чунин аст: бояд як нафар аз иштирокчӣ бо самокат саҳнаро давр зада, як қисми аломатро гирифта, ба назди дигар иштирокчиён барад. Дигар иштирокчиёнро зарур аст, ки аз ин пораҳо аломатҳои роҳро ҳосил кунанд. Шарти аввали барнома ба шумо фаҳмост? Хуб, ин тавр ки бошад, аз дастаи ронанда шурӯъ мекунем. Аз дастаи ронанда, марҳамат, як нафар ба назди самокат равед. Дигар иштирокчиён, марҳамат, шумо ба назди тахтача. Омода мешавем, омода мешавем ва бо ҳисоби ман шурӯъ мекунем. Аҳмадҷон, омода ҳастед? Ин тавр ки бошад, бо ҳисоби се шурӯъ мекунем. Як, ду, се, рафтем. Бо диққат бошед. Як қисми аломатро мегирем ва ба назди дигар иштирокчиён мебарем. Офарин. Баъд аз иҷро гардидани шарти аввали барнома муайян мешавад, ки дастаи ронанда бо аломатҳои роҳ шинос ҳастанд ё не. Хуб, офарин. Тамошобинони азиз, тавре ки худи шумо дида истодаед, дастаи ронанда бо як шавқу завқ шарти аввали барномаро иҷро карда истоданд. Хуб, дар ин шарт кадом даста ғолиб меомада бошад? Офарин, дастаи ронанда. Ва қисми охири аломат низ ба назди иштирокчиён омада расид. Офарин, Аҳмадҷон. Хуб, бинандагони азиз, тавре ки худи шумо мушоҳида кардед, аз дастаи ронанда Аҳмадҷон шарти аввали барномаро дар муддати 1 дақиқау 34 сония ба анҷом расонед. Аҳмадҷон, офарин, марҳамат, гузашта дар ҷои худ шинед. Хуб, биёед, рафта мебинем, ки дигар иштирокчиён кадом аломатҳои роҳро ҳосил карданд. Хуб, дастаи ронанда, шумо кадом аломатҳоро ҳосил кардед? Мо дар ин шарт ду аломатро бо ҳам пайваст кардем. Аломати аввали мо нишон медиҳад, ки ба ин роҳ таваққуф манъ аст. Аломати дуюм ба мо ҳаракат ба самти чапро нишон медиҳад. Офарин бачаҳо, марҳамат гузашта дар ҷои худ шинед. Офарин бачаҳо, аз ин маълум мешавад, ки шумо бо аломатҳои роҳ шинос ҳастед. Марҳамат гузашта дар ҷойҳои худ шинед. Хуб, тамошобинони гиромӣ, тавре ки худи шумо шоҳид гардидед, шарти аввали барномаро дастаи ронанда дар муддати 1 дақиқа ва 34 сония ба анҷом расониданд, 2 аломатро ҳосил карданд ва ба мо дуруст шарҳ доданд. Мегузарем ба дастаи пиёдагард. Хуб, аз дастаи пиёдагард марҳамат як нафар ба назди самокат равед, дигар иштирокчиён марҳамат шумо ба назди тахтача. Омода мешавем ва бо ҳисоби 3 шурӯъ мекунем. Абдураҳмон, омода ҳастед? Ин тавр ки бошад, бо ҳисоби ман шурӯъ мекунем. 1, 2, 3. Рафтем. Эҳтиёт бошед. Хуб. Дастаи пиёдагард. Дастаи пиёдагард, агар хоҳед ки ғолибиятро ба даст оред, пас чусту чолокиро аз даст намедиҳед. Дастаи пиёдагард аллакай як аломатро ҳосил карданд. Офарин бачаҳо. Ва қисми охири аломат низ ба назди иштирокчиён омада расид. Офарин. Тамошобинони гиромӣ, шарти аввали барномаро аз дастаи пиёдагард Абдураҳмон дар муддати 1 дақиқа ва 35 сония ба охир расониданд. Хуб, биёд рафта мебинем, ки дигар иштирокчиён кадом аломатҳоро ҳосил карданд. Абдураҳмон, офарин, марҳамат гузошта дар ҷои худ шинед. Хуб, дастаи пиёдагард, шумо кадом аломатҳоро ҳосил кардаед? Метавонед ба мо шарҳ диҳед? Мо дар ин шарт 2 аломатро ҳосил кардем. Аломати якум бошад гузаргоҳи зеризаминӣ ва аломати дуюм бошад истгоҳи автобус. Яъне ки дар ҳар ҷое ки ин аломат аст, мо метавонем дар он ҷо автобус ё троллейбусҳоро интизор шавем. Офарин бачаҳо, марҳамат гузашта дар ҷойҳои худ шинед. Тамошобинони азиз, тавре ки худи шумо мушоҳида кардед, дастаи пиёдагард шарти аввали барномаро дар муддати 1 дақиқа ва 35 сония ба анҷом расониданд, 2 аломатро ҳосил карданд ва тавонистанд ба мо дуруст шарҳ диҳанд. Бори дигар ёдовар мешавем, ки шарти аввали барномаро дастаи ронанда дар муддати 1 дақиқа ва 34 сония ва дастаи пиёдагард бошад дар муддати 1 дақиқа ва 35 сония ба анҷом расониданд. Аз ин рӯ ба дастаи ронанда 5 хол ва ба дастаи пиёдагард бошад 4 хол супорида мешавад. Офарин бачаҳо. Расидем ба шарти дуюми барнома. Бачаҳо, дар шарти дуюми барнома ман ба шумо 10 та савол пешниҳод менамоям. Барои ҳар як ҷавоб шумо соҳиби як хол мегардед. Омода ҳастед ки то ин ки омода ҳастед то ман саволҳоро ба шумо пешниҳод намоям? Бале. Хуб бачаҳо, саволи аввалро ман мехонам, шумо бо диққат маро гӯш кунед. Саволи аввал чунин аст: қисми роҳе ки дар он пиёдагардҳо сайру гашт мекунанд чӣ ном дорад? Хуб, аввалин шуда дастаи ронанда даст бардошт, марҳамат. Роҳрав барои пиёдагардон. Офарин, яъне қисми роҳе ки дар он танҳо пиёдагардон сайру гашт мекунанд, роҳрав барои пиёдагардон ном дорад. Хуб, саволи дуюмро бо диққат гӯш кунед. Пиёдагард дар кадом ранги чароғак метавонад роҳро убур кунад? Марҳамат, дастаи пиёдагард. Дар вақте ки ранги чароғак сабз шуд, одамҳо метавонанд бигузаранд. Офарин, яъне мо дар ранги сабзи чароғак роҳро убур мекунем. Хуб, саволи сеюм. Кадом намуди автомобилҳо махсус гардонида шударо медонед? Марҳамат, дастаи ронанда. Автомобилҳое ки махсуси онҳо мебошанд, бо онҳо шахсӣ мегарданд. Ба фикрам саволи ман нофаҳмо буд. Бор дигар саволро мехонам, шумо бо диққат гӯш кунед. Кадом намуди автомобилҳои махсус гардонида шударо медонед? Марҳамат, дастаи пиёдагард. Ёрии таъҷилӣ ва сӯхторхомӯшкунанд мебошанд. Офарин. Хуб, мегузарем ба саволи чорум. Нақлиёти ҷамъиятии мусофиркашро дар куҷо интизор шудан мумкин? Марҳамат, дастаи ронанда. Нақлиётҳоро дар истгоҳ интизор шудан мумкин аст. Яъне мо нақлиётҳоро дар истгоҳ интизор мешавем. Офарин, бачаҳо. Хуб, саволи навбатӣ. Вазифаи чароғаки роҳ аз чӣ иборат аст? Марҳамат, дастаи пиёдагард. Вазифаи чароғак идора кардани роҳи нақлиёт ва пиёдагард аст. Офарин. Хуб, саволи навбатӣ. Бачаҳо, аз куҷо роҳро убур кардан мумкин аст? Марҳамат, дастаи ронанда. Аз гузаргоҳи зеризаминӣ ё роҳи пиёдагард. Яъне мо роҳро аз гузаргоҳҳои зеризаминӣ ва роҳи пиёдагард мегузарем. Ҳамин тавр не, бачаҳо? Хуб, саволи навбатӣ. Нақлиёте ки аз ду чарх иборат аст, чӣ ном дорад? Марҳамат, дастаи пиёдагард. Ин воситаи нақлиёт дучарха мебошад. Офарин, ҷавоби шумо дуруст аст. Хуб, саволи навбатӣ. Ба кадом намуди нақлиёт дар ранги сурх ҳаракат кардан иҷозат дода шудааст? Ба кадом намуди нақлиётҳо дар ранги сурхи чароғак ҳаракат кардан иҷозат дода шудааст? Марҳамат, марҳамат. Ёрии таъҷилӣ, сӯхторхомӯшкунак ва милитсия. Офарин, ҷавоби шумо дуруст аст. Саволи навбатӣ чунин аст. Дар кадом синну сол дар роҳҳои ҷамъиятӣ савор шудан ба дучарха иҷозат дода шудааст? Аз синни 14 сола боло дар ҷойҳои ҷамъиятӣ бо велосипед ҳаракат кардан иҷозат аст. Яъне аз синни 14 сола боло мо метавонем дар роҳҳо дучарха саворӣ кунем. Ҳамин тавр не, бачаҳо? Хуб, саволи охирон, яъне саволи даҳумро мехонам, бо диққат гӯш кунед. Оё дар назди роҳи автомобилгард бозӣ кардани кӯдакону наврасон мумкин аст ё не? Марҳамат, дастаи ронанда. Дар роҳи автомобилгард бозӣ кардани кӯдакон манъ аст. Хуб, барои чӣ? Барои он ки мабодо ба садама дучор мешаванд. Офарин, ҷавоби шумо дуруст аст. Хуб, бинандагони азиз, баъд аз ба анҷом расидани 10 саволи пешниҳод намудаи ман, ҳар ду даста соҳиби 5 холӣ гардиданд, зеро ҳар ду даста тавонистанд ба 5 саволии ман ҷавоби дуруст гардонанд. Дар ин шарт дӯстӣ ғалаба кард. Офарин, бачаҳо! Мегузарем ба шарти сеюми барнома. Бачаҳо, дар шарти сеюми барнома мо зудҳаракатӣ ва албатта бо диққатии шуморо месанҷем. Супориш чунин аст: шумо бояд бо дучарха саҳнаро давр зада, боз ба ҷои аввалаи худ баргардед. Вале бояд гӯям, ки ҳар як аломате ки дар ин ҷо гузошта шудааст, шумо бояд танҳо аз рӯи ана ҳамин аломатҳо ҳаракат кунед. Шарти сеюми барнома ба шумо фаҳмост? Ин тавр ки бошад, аз дастаи ронанда шурӯъ мекунем. Аз дастаи ронанда марҳамат, як нафар ба назди дучарха равед, омода шавед ва бо ҳисоби се шурӯъ мекунем. 1, 2, 3. Рафтем. Чароғак сабз аст. Давр мезанем. Чароғак сурх аст. Роҳро идома медиҳем. Тамошобинони гиромӣ, шарти сеюми барномаро Абдуҷаббор аз дастаи ронанда дар муддати 40 сония ба анҷом расонид. Офарин, Абдуҷаббор, марҳамат, гузашта дар ҷои худ чинед ва мо мегузарем ба дастаи пиёдагар. Аз дастаи пиёдагар марҳамат, як нафар ба назди дучарха равед, омода шавед ва бо ҳисоби ман шурӯъ мекунем. Исмоил, омода ҳастед? Ин тавр ки бошад, бо ҳисоби ман шурӯъ мекунем. 1, 2, 3, рафтем. Чароғак сурх аст. Роҳро идома медиҳем. Хуб. Чароғак сабз аст. Офарин! Тамошобинони азиз, аз дастаи пиёдагард Исмоил шарти сеюми барномаро дар муддати 20 сония ба анҷом расониданд. Бинандагони гиромӣ, баъд аз ба анҷом расидани се шарти барнома, дастаи ронанда соҳиби 14 хол, дастаи пиёдагард низ соҳиби 14 хол гардиданд. Яъне дар ин барнома дӯстӣ ғалаба кард. Ғолибият насиби ҳар ду даста гардид. Офарин ба ҳар ду даста! Тамошобинони азиз, инҷо расидем ба анҷоми намоиши навбатии алифбои роҳ. Мақсади барномаи мо шинос намудани шумо, бинандагони азиз, ва хурдтаракон бо қоидаҳои ҳаракат дар роҳ мебошад. Хайр, азизон, то дидори навбатӣ дар барномаи алифбои роҳ. Хайр!